Ой. Бо омадам, хуш омадӣ. Чокаден ҳичи каралева бо яктаи дига сарте гуфтак ава яктаи дига чӣ кунам тамом ба корома кунам авқот каданам дар кор. Чокади худат ишам 45 минута ҳо эфиро охи 45 минута шидааст барои ҳавай. ҳичи накардам мега. имрӯз дарс нарафтаӣ? рафта омадам. Ягон чӣ ёд гирифтӣ бахта? Соат 5. 4 соат фарқ доштаем. фаҳмо. Ҳо только буз қайчира. ҳами хеле стрижкаро ёд гирифтӣ тамом. Беҳтарин. Ай ҳами сар мешава охи. Тоба. ҳо мега. Ягон каса стрижка кардаи? Буз қайчит қатӣ. ишам я модди навай ҳохи. Не фақат парикора мекунам одамора неволӣ. Фаҳмом. Каралева баъд аличкама дая бинавис. Ай тупурсам ку дига видеои мисол дига одамора чӣ хекара медуздӣ ҳаваяма я нишон медодӣ. Ман мегум шогирди ту шавам. Майли. Дузидан гирен я видео дузидам.
мондум 1000 просмотр гирифт. Боз сар дод яъне эфира. Ҳо сар додум бандар. Супер. Пас они бо баъди 2 соат бинен мумкин бо соатия гап нест. кам додай мегӯй супер пупер ё созай? имрӯз видео мепартом насиб боша. Маймун чӣ ба ҷавоб наметӣ? ту кирай хе гуфтаистӣ нафаҳмидам? О 2 рӯз ба камай. бандар ситӣ ма тура мегӯм кирай хеле гуфтаистӣ ту нафаҳмидам? мара апаҷон ман шуморо ягон чӣ нагуфтам. Не кирав хеле маймун гуфтаистӣ? королева ку гап зан. мара ман худам маймунам солу маймун мегам. хе ганда буден шумо апаҷон. ман одами хуб да ҷон ман фидо мекунам. одами ганда да аймада ганда нест. ба фикрам ҳама мехелай бандар ситӣ. баъд мегам. королева механда, фақат механда и духтар. мада королева нафорид. Чӣ ба? королева духтари зурай ҳамин 3 бор эфир кардам аз сари эфирм то ахири эфира қатъи маҳай. духтари зурай королева. апаҷон шумо ягон татон мара намешносем, хайрият намешносем. ман туда мешад кадестам мегам айзада. ман айтуда гандаи мадмин. оҳӣ тарсидум акун. ганда бошӣ барои худта гандаӣ. бачаи соз бошӣ барои худта созӣ. мамамхе. қатъи нури калбон реб бировардаиста будем бировардем. дар бораи маҳина гуфт намедонам таам ҳасти давҷанистӣ. нафорида бошам пройди своей дорогу. توبه میگه اهمیت نده королева. мада королева нафурид. این видео мада лайк намуд.
айҷан кардана хаста нашидем. Ман умуман эфир намедурам. Просто гуфтам як даром кӯ чӣ гап боша. Ай омадагим пушаймон шид ба худо. мо тра Бандар Сити маҷбур када дар ин эфир қабида наштаем. Намефора бра. Мо тра маҷбур када дар иҷа қабида истодагӣ нестем. Бе ҳамин шумо амрӯз мо гузаштаистай бо мегузара дальше. Гӯш кӯ майзада ба Аллоҳ қасам подписаться кадымта дастгирӣ мекардымта дар эфири Калбон. Анами хел қатим буд. Ба худ ҷамъ кардӣ. Гуфтӣ намефорима. Марам гирифтум подписаться кардам. Дастгирира бас кардам. Фаҳмидӣ? Апаҷон ман шуморо дар назар надорам. Кира аку дар назар дорӣ? Ту ҳамин гапота мегӯӣ, ба мегӯӣ ман шуморо дар назар надорам. Ки ай дар иҷа? Мара мегӯӣ эфири ман ҳай. Просто хато мефаҳмем. Ман ҳечи хато намефаҳмам. Хиткунаки ман оригинальная Бандар Сити. Чӣ ман сагам мара ҳар гап мегӯӣ бо дастгирит кунам. Хай касе шоири майзада дастгирӣ накун. Ман лишна агар касе мара дастгирӣ мекуна мерам ҳаваи дастгирӣ мекунам. Накуна намекунам. Апои тахмина мара гуфтесай? Гап нест мегам. Не охи королева гапи шоири майзадара мегум. Дастгирӣ накард наку. Омада дар эфир шарт нест ҳамин гапҳоро гуфта. Мақсад мара дастгирӣ намекунӣ гуфта. Гап нест. Апаҷон як чӣ бугум та мега. Не дута чӣ бугу. Салом апаҷон. 4 лайк. Ва алайкум ассалом. Супер здорово. Хуш омадӣ хоҳарҷон. Сӯзи тинҷӣ саломатиҳо хуб. Не апои тахмина ба худо дастгирӣ мекардам ша дар эфири Калбон худ ба худ гуфт намефорима. Хай хеле гапа мадам буга конечно ман намекунам королева. Агар мисол дар руд буга ки ту мара намефорӣ ман чӣ ба мерафтам канали ӯро дастгирӣ мекардам. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом апаи мавҷуда. Сӯзен тинҷен саломатиҳо хуб. Мавҷуда диҷи 4 лайк. Раҳмати калон апаҷон барои лайкотон. Хуш омаден. 432 подписчик дорӣ. Лек чандаш дастгирӣ мекунанд та? Ҳамашон мекунанд. Чӣ ба Бандар Сити? Чӣ буд? Ту прокурори, адвокати? Отчёт спориданам дар кор. Ки меояд тамошо мекуна, ки намеояд. На аз ҳамин эфира чӣ хел кушоди апаҷон? Ин эфири 45 минутаи ҷон супер здорово. Ҳоли ман ягон программаи 2-3 соата мекардагӣ биёвум ҳамин рӯз насиб боша агар. Баъд чӣ мекунам? Мегум та ин намешавад 45 минут. Пас мембра ба одамо меравам бо эфир мекунӣ кам меояд. Ха дастгирӣ уқан нест. Не ки соати хушрӯ метиаин. Ай дига эфирро дадида. Алейкум салом. Хуш омаден. Ҳой намега. Бо гуфтесай ки мада королева лайк намемона. Ман 1000 шидам. Ҳеҷ кушода наметонам. Камтар бес 20 рӯз. Ҳамин 1000 шидӣ то 20 рӯза. 20 рӯз ки гузашт ба фикрам кушода мешава эфир кардан. Ин эфирҳои ман чия? Программаи супер здорово. Ман оли айгиҷо 1000-ум. 632. Соатом ҳеҷ пур нашудааст. Барои соат аку хай хоҳ ягар соат бихар. Нахоҳ ягар эфир кун плейлист. Мо соатҳо ҷамъ мешаванд.
хуш бошед. Тахмина раҳмат сӯзем. Шумо чӣ хелен? Сӯзем фарзандо сӯзанд. Шукронаи Аллоҳ апаҷому ам сӯз. Фарзандом ам сӯзам. Салом ҳафтум лайк. Ваалайкум ассалом Осияҷон. Раҳмат барои лайкотон, раҳмат барои дастгириётон духтаро. Ҳаматонда раҳмат. Супер канали мо дам обуна шавем бо зангулааш мегам. Ман ба шумо обуна некам мегам. Супер здорово. Ҳама каса хуш омаден. Саломат бошен. Ман ба ҳама бо зангулаш мешавам. Супер здорово. Ята силка партоку бинумад. Саломат бошен. Чӯ каден дига? Апаҷон, ба худо қасам, агар дар кор шавам, ман шуморо 1000 то пагаҳ бегаҳ мекунам. Не раҳмати калон бандар сити. Худаш насиб шава, агар то ҳамин вақт соатша пур мекунам ман. Ӯ қаина мондаи 1000 да. Наметонам апаҷон, силка монда. Королева чӣ эфирои дурӯзам да наомаден мегам. Неки ягонташ дастгирӣ намекунанд та мега. Мекуна бандар сити чӣ ба намекуна эфир да хай мумкин бисёршуна шавҳарошон иҷозат наметиҳа омаданда неки видеоҳом да ҳамашон ҳастанд чӣ ба мекуна хай неки ма 50% ҳамин подписчикома ай ҷои корм чӣ кардагим бисёршон телефоншон ариш кардаги хай бисёрш тамошо намекуна бисёршон узбекан тоҷикира намефаҳманд. Ана ҳаваё намия. Барои просто подписатсия ҷамъ кардан 50%ш ҳамин чиян ҷои кор монанд. Майлаш тахмина худо нигаҳбонатон бошад. Раҳмати калон апаҷон барои дастгиритон. Хуш омаден. Королева чӣ эфири ира хондам неки ягонташ дастгирӣ намекунанд надидам ба худо апа дарсда будам надидам меомадам. Дар видео чанд лайк мегирӣ? Ҳар хел. Зависит ай видео мекуна. Супер мадам обуна шавем коммент монем ман мешавам мега королева. Касе на лаззат да королева да обуна нест обуна шавен. Дастгирӣ кине шуморам дастгирӣ мекунам. Ана диди охираш дар гапи ман меоӣ. Оҳӣ ака ту гуфтане ки ман тура акун бугум ки биё мада подписчикои мара 1000 кубите ҳа. ҳамин худо дама ҳастӣ? Не мега. Лола тиҷи. Ассалому алайкум апаҷон тахмина. Ва алайкум ассалом лолаҷон. Сӯзи тинҷи саломатиёт хуб? Хуш омадӣ. Сӯзен хубин апаҷон. Худо ба шукр лолаҷон. Сӯз худо чӣ хелӣ? Ва алайкум салом мега королева. Королева раҳмат ба падару модарат ки касе омад салом дод алайк гирифта истӣ. Молодец. Ва алайкум салом. Нека тиҷи. Омадан қатӣ силкаҳошон. Дастгирӣ кине нека тиҷирам. И силкаи апаҷон супер здорово. Дароин торти фасон кардиям. И якум силкаи овардаги айхтай лаззат.
Лола хубин мега Осия. Салом сӯзи Осия ҷон. Просто гӯш кӯ апа. Агар шумо дар видео дигарро лайк намонен, дастгирӣ накунен, шуморо дастгирӣ намекунанд. Мақсади гапи ман ҳамин буд, ки як видео монен, ки то дигарро биёянд. Шумо ягонтара маҷбур накунен. Ки бандар ситӣ. Ягон каса ман маҷбур накардам. Ҳаваё худшон меоянд, мебинанд. Сӯзен хубен Лола. Ҳама хел дастгирӣ накардӣ намекунанд. Охи. Хоҳен каналтон пеш рава, ягонтара маҷбур накунед дар каналтон подписатся кунанд. И гапида ман тарафдори гапи тем рост мегӯй. Ман ягон каса маҷбур накардам. Ҳамин гоҳ-гоҳ дар ёдам бизанам, мегардонам силка. Ягон эфирро дар хе боша, ҳеҷ кара маҷбур накардам. Худо ба шукр мега Осия. Лола обуна шидам мега. Королева 97 обуна шидаам мега Лола. Шумо чанд қад шид каналтон кушодагитона? Қариб 1 сол мешавад, 9 моҳ шид. Ако канала кушодаги ман 1 сол ба фикрам гузаштаги ая, хеле ки видео партофтан ман 7 моҳ шид. 3 моҳ вақт дорам да то 1 сол шиданшам. Королева 97 обуна шидам, раҳмат мега. Апаҷон шумо мара просто чап гирифтен. Ман ба хубӣ худтон гуфтам, ягон гапи безеб гуфта бошам, бахшиш. Вой. Бандар гушна мондам, хабши. Ай худат чанд қад шидай? Не мегам. Чӣ гап шиди ба иҷаб бо омадам? Хушомадӣ добрӣ. Ҳозир ман экрани телма мехӯрам ба он нони мондагитон мега. Нагӯ, худман ман гушна мондам, авқот накардам. Кекс кардаму дилам чӣ нафоридаист, аммо кремша хела хӯрдам, дигар нигоҳ карда наметавонам ба кексора. Добриҷон, биё кекс мехӯрем. Кай 45 минут мешавад? 24 20 минути дига монд, 19 минут. Тахминан диета чӣ шидаг? Диета пиета шидай добрӣ. Бандар мада дар кор нестай подписчикам каналам, просто дастгирии шумо омадам. Сӯз кардӣ.
تو کانال نداری خودت؟ Королева чё кард? Кор дошт табошен кишен эфиртона. Не королева ами и қарак мондак. Апаҷон марам гушнагӣ да мурдум ба умеди дастгирии абед нарафтам. Хидма бигӯ ба худо сар парм вайрон шидааст. Ай гушнагира ҳамин феъли мара шум медонада. Мега занак ту гушна мондаи асабӣ шидаӣ. Мега бира ягон чӣ бихӯ мега фақат. тахмина ҳамин шаб як ҷо рафтум ҳаққа самбуса хӯрдам. Мегӯм чӣ мешида боша аку? Меган хамирӣ нахӯм намешава охӣ. Аку намешава. Марам самбуса чанд рӯза фӯрда истай. Добриҷон мегӯм марам самбуса бипазам. Оли ку мардака занг бизанам мегӯм мардакҷон 1-2 кило гӯшт биёр ака мегӯм. Ки занака самбуса фӯрдай. Олма бормы? Ҳа, олма бор. Биё. Макарона биёр. Макарон тайёр шид? Апа шумо дар канали ман ҳастен ё не? Охир ту гуфтӣ ман канал надорум ку? Королева чӣ пухтӣ? Ман ҳамин рӯз духтаро ай ютуб чӣ белковый крем чӣ кардам ёфтам. Баъд белковый крем қатӣ белковый кремда зур буда 2 дона тухму ним стакан шакар. Ана вая чӣ кардам? Миксер қатӣ задам крем шид. Ҳамин хел бамазза шид. Нимша худам хӯрдам. Ҳамин хел қошуқ қатӣ хӯрдам. Дар ҷои шиштагим бефараш дестам. Як бор даро мега. Тайёр шид печон дестам мега. Ба худо ҳавас ман меёрен ҳамин товба кардам. Мо тоҷико ба фикрам наметавонем диета карда. Ин тахтаву тиракҳоро харидум магарам ягон авқоти бамазза кунам дар ин манту ай хонума ай. Ҳамоқа хӯрдай бо мега гушна мондам. Я пиёла зиёд крем хӯрдам. Ӯ авқотай туда. Бозе боша ки ҳамин курини бульёнчака мепухт мехӯрдам. Бозе авқот мекунам ак рафта бу. Ман намепазам мега чӣ ба? Апа тахмина як чира медонен? Мега не намедонам королева. Ку силка овардам Бандар Сити. 867 подписчик доштаӣ. Бандар Сити ака ту гуфтанӣ будӣ ки мада мақсад подписатсия кӯ. Рафтам подписатсия кардам зангулаш қатӣ ба гапои хушруд. Апаҷон медонӣ чӣ ман ай шумо хафаи сахт шидам? Ваҳ бача бо ту ай ман хафаам мешам? Ман худам ай шумо ёд мегирам пухту паза. Гап нест. Манам бовар кун. Дар ҳаётам торт пухтагӣ набудам. Як бор ҳаётамда мидови торт пухтагим ҳаваям ҳаст дар видеом дар ҳамин каналам. чизе бихӯрам то авқот нахӯрам мегӯм ҳичи нахӯрдам. Охи и духтарои мо иқаб беҳуш шидиян барои хӯрдан мега худшуно авқот намекунанд. Ина ман кор доштам. Ман бояд соат ҷамъ кунам барои ҳава 1.5 соатай ҳамин эфир карда шиштам. Агане ҳозир авқотам вақт пухтагӣ буд. 1-2 ҳардуш баробар мепухт. Якумаш да мирғшӯрбо ба дуюмаш да пюре қатӣ моҳиву мирғ.
ман метонум мега фаҳмо ё бисмиллоҳ қадам неку бало дур. Садои зарафшон хуш омадӣ. Сози тинҷи саломатиҳо хуб кӯро соз. О дидам мега барои кӣ шумо маро дӯст намедоред мега. Оҳӣ нахотами хеле бугӯй. Ман даимо ҷавоб додум туда баъд омадам бо эфира давомша сар додум. Ассалому алайкум ба ҳама дӯстон. Созен хубен ҳама каса иншааллоҳ. Апаҷони қандилакам созен мега. Ва алайкум ассалом. Садои зарафшон худо ба шукр соз. Не апаҷон просто гуфтем худшон меоянд дастгирӣ мекунанд. Барои ҳамо гуфтум. Ако хай ина мисол. Ина 800 чанда дорӣ. Ҳамо 800 чанда тира тамошо мекуна ё не? Ва алайкум салом мега. Хуш омаден. Созен мега. Кадоме дар фикри дастгирӣ ҳастанд ҳамо меоя. Охи Мада королева Форид беҳад духтари зур будааст. Раҳмат бар падару модараш. Ина. Алайкум салом мега бандар. Ма гап гуфтум майзада мега. Королева раҳмат шукри худованд соз. Худат сози хуби иншааллоҳ перевал будагиҳо созай мега. О соз ҳама садои зарафшон. Ай мада оли 10 моҳ ҳастай. Ман тура дастгирӣ мекардам дар эфири Калбон ҳарчи гуфтима бас кардам дастгирира. Созм раҳмат мега. И добри ҷони ман киҷо рафт? Шикамсеркунӣ рафт чӣ бо? Раҳмат да пай тахмина. Мақсади гапи ман ҳамин буд ки як видео монем ки дигаро биёянд ба умеди дастгирӣ нашен мега. Салом апа омадам хуш омадӣ. Королева сози чо карди чива мара дастгирӣ намекунӣ? Эмонен рӯз битенаме королевара? Королева ирахон королева чи ба ты духтари зурӣ мега. Мекунам ку мега дастгирӣ мекунам. Э ба худо қатъим гап назан мегам. Чи ба кӣ ман тура дастгирӣ мекардам? Ту отсинит накардӣ мега. Админкаи қандилак 10 моҳаши тоба язна значит ягон ҷо хизмат кардагӣ будай мега. Оли 10 моҳи дига ҳастай мегум садои зарафшон. Мақсади гапи ман ҳамин ай аввал ба худо нафурид рӯсти. Ай тобае шоири майзада чо кардда? Ин хеле бача набудӣ ку? Садқаи лайком шави ту майзада. Королева чива қатъи ту гап назанам. Итура нагуфтай садои зарафшон. Гап занен мега. Хуршед ту силкаи чим чӣ оварда истӣ? Ман оли ӯ эфиримда овардам силката закрепить кардам. Королева ха аҳамият нате? Королева биё ҷонам, инқадр дӯстдорид кунам.
силкаи каналма гирифта гирда гардун дадум мега. Партоен силкатона мега. Ина ҷонам меган. Дидам мега. Королева беҳтарин духтари ту мега. Раҳмат мега. Королева саломатӣ чихе дигар сӯз хонагиҳо чихе нағз ҳама мега. шукри худо нағзан мега. Майзада гапат надорум мега. Королева ягон кас ғамтия дар личка бинавис мега. касе бия обуна шавем гӯед камен монед урам меша бугӯ королеваҷон ҳозир миём кор кестам. Ман ҳамиҷадаем апаҷон камтар кор дорум нависта наметонум. Майли раҳмат барои дастгириётум. Азизаҷон салом. Ваалейкум ассалом азиза. Сози тинҷи саломатиҳо хуб хушомадӣ. Ман омадам хушомадӣ. Ваалейкум салом мега. Нашоти дастгирӣ як бор лайк мондай.
коммент мондай тамом дастгирӣ мегӯи ялайка. хуш омаден тахминаҷон сӯзи апашка. худо ба шукр нааст азизаҷон. худо чӣ хеле сӯзи саломатиё хуб. майзада ҳамуштам шукр намегӣ. ассалому алайкум. ваалайкум ассалом. апаҷон сафедум тухм қатӣ шакара задем. ҳама креми зур омад. якум бора дар ҳаётам кардам. камнамошида рафтем ку? Не, чи ба ҳамиҷа даем ку азизам. ман блогер нестам ки трасса общества кунам, болои сарам бардорам. ай дастам омадара мекардам. ҳамурам ҳар хел одам намекуна. апаҷон мошалло 13 нафар. дагҷо умар. ҷорубои нав муборак боша умар. ба номи аллоҳи меҳрубон қасам ман лайк мемонам, обратно намегирам. эфир кираса об кунам. чӣ гапои нава пашка? Ҳичи азизам, ҷа гаштем майда майда, канала пеш бурда. оиша сӯзи мега бандар сити. ассалом апаҷон. ваалайкум ассалом нигора. сӯзи тинҷи саломатиё хуб. мара ҷабраил мега ман омадам мега хуш омадӣ оишагул. мада ҳамиш жалко ки ту не благодарни тамом. ҷабраил обуна шавем бо зангулаш. удам дуруд. дарёҷон ок мега оиша обуна шавен мега. ман эфир куфта гаштиам. эфир ина ози 1 минут пас ҳами 2-3 секунд пас тамом мешавад дӯстон. ҳаматон дар раҳмати калон. дига имрӯзашда эфир намекунам, коро макунам, гушнагида мурдам. мумкину ман набошам. ман қасам хӯрдаистам. ай аллоҳ метарсам мега оиша сӯзи мегум. эфири 45 минута безор кард.